салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷӣ. Ассалому алейкум, душанбе варота 77. Бародарони азиз, ҳаматон хуб ҳастен? Саломатиётон хубай? Инами дарвозаи гигана ма ҳози шумо да оди када гап мезанам. Ин дарвоза кай таваллуд шидаги, чӣ хели материалай, размериш чандай, нархиш чандай, комментария да менависан. Барои ҳамон ман навистам. Ина сиёнка ки бародар, ина сиёнкае ки диден, ина ранги шишаи, ина ки тинкаи, ина мешкана, ина ёра меканан, ҳамашам халияй. Оли дарвоза пачкай, мо накандемша. Дарвоза бародару размериш 580 баршай, баландиш 460. Ана шумка кадагиай, диқабатай листои дуай. Ана дастҳои дуруст, автомобилни краска, ана бурда часпондан ҳамаша ира 9 километр да овардем, часпондем. И бародар вай кад. Ва нишам сиёнка ки ина мо гуфтем ку и хоҳиш кад ки ҳамин дабор ки ини хали дабор бокадемша. И дабор меҳнати калона талаб мекунад. Я хело мешинан ба комментария да и қиматай и ай охир арзоншам ҳастай. Бихоҳем ки агар арзонаш бо падилкошам мезанем. И як квадратиш 2300 сомонай. Установка, доставка, ҳамаш да дуруш медроя. ҳамаш да дуруш медроя бародаро. Ба 918 72 47 занг занем, бо WhatsApp да мо алоқа мекунем, худо хоҳад. Любой намуча месозем тон. Лайкора як квадратиш бародар 2300 сомон. Ин ай пеш ки сифатои кора полни бинан. нархҳои ягон чӣ дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.